салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ман мехоҳам имрӯза видеоро дар бораи зардеворҳо ба шумо маълумот диҳам. И зардеворҳо яъне аббоиҳо бо дигар намуда ҳастанд. Пештар ман видео доштам, бо ҳозир ман мехоҳам якчанд намуда ки нархи оптимкати ҳаст. Касоне ки мехоҳед марҳамат тамошо кунед ва дар дохили Тоҷикистон касе ки хоҳа анами номери ватсап мемонам, занг занед, доставка мекунем. Хулоса бо мо бошед. Ҳозир ман як ба як нишон медиҳам. И зардеворҳо дар Султони Кабир ҳастанд. Марҳамат бинед. ана дӯстони азиз, ана ин намуд аббоиҳое ҳастанд ки бинед инахе гул доранд. Аднатонияй баданамхе гули байдора хушрӯ дора. Анамин намудо дӯстони азиз, нархошон 200 сомонияй. Ино 10 квадратаян. Бисёр ҳама аббоиҳои хушрӯан ино. Баъд аз ана ино ҳастай чанд намуд дора ҳами аббой. Рангоша бинед дӯстони азиз, и баъд вайш релефш беҳад хушрӯай, баъд сортои нағзанами аббоё. И аббоёра аббоёи Валентина Ричи меган. Шумо метавонед ки анами Валентина Ричи гуфта дар анами пайскави ки мисол Google Кобед, дар онҷа нархоша мебинед ки дар Русия амино чӣ нархан, бо чӣ нарх фурӯхта мешава. Ана бинед чӣ хел хушрӯан ино. Релефошона бинед. Сифатошон беҳад нағза инора. Инора касоне ки мехоҳед ма ами рулонша 200 сомонӣ метиҳам. Марҳамат занг занед. Баъд анахе вай дора декор дора. Касое ки мехоҳанд анахе аднатонакати декор кунанд. Мисол як тарафи хонара анахе як ранга мезананд. Аббоя ба як тарафша анахе гулдор. Марҳамат анахе декорошам ами нархай. Аднатони амиё. Нарангоша бинед аз анамин намуд аббоиҳои Валентина Ричи чанд намудай рангош ҳархелаҳай бинед. Ба касе ки писанд меоя марҳамат анамин занг занед. Мо мисол дар Тоҷикистон метавонем ки ҳаминора доставка кунем. Ино 10 квадратаян. Бори дигар такрор мекунам. Нархшон 200 сомон. Як рулонша 200 сомон. Има нархи вайша гуфтестам. Оптовиша шумода дӯстони азиз. На релефша бинед чӣ хел нағзай. Чӣ хел хушрӯ метоба. Ира бо аз наздик мебинӣ. И бисёр ҳам зебояй. Агар озим аз сурат пайдо кунам, бо дар охири видео мемонам ки чӣ хел дар хона вақте ки амин абоя мисол часпондагиам дар хона чӣ хел метобад. Ана рангора бинед. Аз амин чанд вақт ростига ман аббоёра пешниҳод карда будам видеоша ба чанд подписчик пурсон шуда буд ки аббоиҳои мисол рангҳои баланд дорам, ба навор гирифта пешниҳод кунед. Ма бисёртар рангҳои намин сафеду анамин рангҳоро пешниҳод карда будам. Ҳозир боша анамин барои махсус барои амин подписчиконе ки пурсон шуда буданд, марҳамат ана ин намуд аббоиҳое ки рангҳои баланд доранд тамошо кунед. Набинед. И гулуш дига хелай нав як намуд амин сабз буд. Вай агар аҳамият дода бошед, вай гулуш мисол сери буд, хокистаранг, ина боша гулаш зарчаяй. Набинед чӣ хел хушрӯвай. Ана ин тараф даям бисёр аббоиҳои вай ҳастанд. Зебо ҳастай. Ҳар намуд гулҳош. Ана марҳамат бинед. Ҳамиёям анамин нархош дӯстони азиз 200 сомон, 220 сомон иёра нархошон. Иёям анамин 10 квадратаян. Шахсоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан марҳамат занг занед. Озир ман инора агар имконият шава бо кушода нишон метавонам. Марҳамат дӯстони азиз бинед. Касоне ки мехоҳанд кушодагиша бинанд. Ана аз ин рангҳои чӣ хеле ки мегӯянд светлӣ, рангҳои анами рӯшан. Марҳамат ана ин рангҳоям ҳаст. Аббоиҳои Валентина Ричи. Ана аз наздик бинед релефша.
гулша ҳамчунам хе гулои зиндаи 3D абоям мегӯянд инора. баъд дӯстони азиз як чизи дигар ки ҳозир худо хоҳад мисол ҳамин вай бемориҳо аз байн рава раҳо кушода ки шуд иншааллоҳ ба Русия низ мо баъд дастафка мекунем. касоне ки мехоҳанд мисол хона доранд дар онҷа мехоҳанд ки мисол хел зардиворҳо аз мо дархост кунанд мо ҳамин чизоро ташкил мекунем баъд бо машмуда эълон мекунам. анаи тарафам бинед анаи намудан хушрӯбай ана релефоша бинед чӣ хушрӯбай. аз наздик ман нишон додистам ки шумо бинед ки абой ва ёшанами гулҳош мисли гули зинда метобад. вақте ки ина мечаспонӣ дар хона ихе дар видео дар камера на он қадар хушрӯомада истодааст, вале вақте ки боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. вақте ки аз наздик мебинед ина марҳамат тамошо кунед. шахсоне ки мехоҳанд ки анамхел рангҳои ва боша аднатониҳои анамхел равшан амин намуд рангҳоро бисёртар хонаҳое ки майда ҳастанд бисёртар ами хонаҳода истифода мебаранд, зеро ки хона равшан шавад хона калон тобад гуфта бисёртар амин намуд рангҳои равшана дар амин намуд хонаҳо истифода мебаранд. ана ин намудошам бинед чӣ хушрӯ ҳастанд. ино 220 сомонӣ дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед чӣ қадар хушрӯба. на аз наздик бо майра нишон дода истодам ки шумо бинед. ана ин намуд гулҳо ҳастай бо иноро амозӣ мекушоем ва шумо пешниҳод мекунем бинед. ана бинед дӯстони азиз. ҳар шахс мисол амин интихоби худша дора. касе дӯст медора ки анамихе абой сафед боша ё ин ки анамин ширчоӣ боша равшан боша. касе дигар мехоҳад ки абоёи рангҳои баланд интихоб кунанд. ози аз ин дигар рангашам ҳаст машмуда пешниҳод мекунам бинед. ино моишиянд дӯстони азиз, яъне ки шушта мешавад. амин мағозае ки ҳозир ман ба навор гирифта истодам дар Султони Кабир қарор дора. иҷа вай мефурӯшанд амин оптон мефурӯшанд бисёр арзона яъне амин абойҳо. марҳамат касоне ки харидор ҳастед ба мо занг занед. анамун номерое ки ман мемонам ози WhatsApp занг занед баъд дархост кунед. ана намуда бинед. аз ин бо дигар рангам ҳаст. ини чӣ хушрӯ метобад вақте дар хона ина овезон мекунӣ мечаспонӣ. айшам аз наздик ози машмуда нишон дидем. шумо вайша бинед гулша бинед чӣ гулай ҳамчун гули зинда метоба амино. ина марҳамат аз анаин бинед. диде дар инҷа анаи рангаш ширчоияй а ранги дигариш бошад сабсафедай. баъд уҷа кадом муштарие ки мехоҳад баъд ба анамин хости дили худаш ҳаминора интихоб мекуна. ози агар шава ма бо шумода нишон метиҳам. ана ин намудаш 250 сомонаи дӯстони азиз. ози ман нишон метиҳам дар хона амин якчанд абоиша ки дар хона ва ё чихе меистанд. вақте ҳангоме ки мечаспонӣ агар сурат ёбам ман ба шумо пешниҳод мекунам шумо тамошо кунед. 1-2-3 сурат ҳаст. анаям чӣ қадар абои хушрӯбай барои амин вай меҳмонхона бисёр ҳама абои хушрӯбай. ана дӯстони азиз дар инҷа бинед чӣ қадар хоно. ана ин намуд абои муҳра парда 300 сомонай. ана вай абои вай
парда мегӯянд, анамо сурха. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мераса. умедворам ба шумо писанд омад. агар писанд омада боша, лайка фаромӯш накунед ва то барномаҳои оянда моро интизор бошед. бинед дӯстони азиз, чӣ қадар ҳаво тозаи софи хушро. ози саат 3